аз футболбоз будан ба мураббӣ шудан роҳи зебое дар ҷаҳони футбол ба ҳисоб меравад. бисёриҳо маҳз ҳамин роҳро интихоб мекунанд. мо футболбозони номдореро дидем ки дар гузашта мураббӣ ҳам шуданд ва имрӯз ҳам баъзе аз бозингарон аллакай ба мураббигӣ машғул ҳастанд. дар навори имрӯза маҳз чунин футболбозонро қайд хоҳем кард. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Кевин Де Брюне. ба назар чунин мерасад ки агар ба Кевин нигарем, таланти мураббигиро намебинем. гӯё Де Брюне танҳо буданро дӯст медараду аз дигарон дурӣ меҷӯяд, вале дар асл ин нафар хеле тактикаҳои олиро ҷорӣ месозад. ӯ бешубҳа яке аз беҳтарин нимҳиматгарон ба ҳисоб мераваду дар оянда мураббии хуб ҳам мешавад. чанд рӯз баъд аз беҳтарин бозингари премер-лига дар соли 2021-2022 эълон шуданаш, Де Брюне литсензияи мураббигии УЕФА дараҷаи А-ро соҳиб шуд, ки дуюмин унвон барои мураббиёни футбол дар Аврупо ба ҳисоб меравад. яъне Де Брюне айни ҳол ба осонӣ сармураббии дастаҳои ҷавонон ва ё ёвари сармураббии дилхо дастаи аврупоӣ шуда метавонад. Кевин ягона бозингари Манчестер Сити нест, ки метавонад сармураббӣ шавад. гюндаган ҳам имкони бо ин роҳ рафтанро дорад. ӯ бешубҳа алмоси ҳаяти дастааш аст ва капитаниро хуб ба пеш мебарад. техникаи олӣ ва сарвонии ҳақиқии ӯ кори сармураббиро осонтар мегардонад. агар бозингар шогирди Пеп Гвардиола бошад, бо эҳтимоли зиёд ӯ дар мураббигӣ ҳам муваффақ мешавад. имрӯз мо ин чизро бо Хави, Артета ва компанӣ низ дида метавонем. дар ин рӯйхат боз иловаҳо мешаванд, чунки Александр Зинченко ҳам литсензияи категорияи Б-ро барои мураббигӣ дар Украина соҳиб шудааст. яъне ки Зинченко метавонад айни ҳол ёвари сармураббии дастаҳои украинӣ ва ё сармураббии дастаҳои ҷавонон гардад. рости агар Зинченкоро дар берун ё дохили майдон аҳамият диҳем, ӯ дар ҳақиқат малакаи сармураббигиро доро аст. ҳамдастаи ӯ Гранит Ҷака нафари баъдие аст, ки шояд баъди анҷоми корномааш ба мураббигӣ мепардозад. аксарият дар он назаранд, ки сабаби беҳтар шудани малакаи Ҷака ин иштирок дар семинарҳои мураббигӣ мебошад. дидани Гранит ба симати сармураббӣ бисёр ҳам олӣ мешавад. реаксияҳои ӯ дар интервюҳои бозиҳои гузашта аз пурмасъул будани ӯ дарак медоданд. хайчи мунтазир мемонем. ба шогирдони Пеп бармегардем. он ҷо Фернандиньо низ ҳаст. нафаре ки дар дастаи кӯдакиаш дар Бразилия Атлетико Паранаенсе айни ҳол бозӣ дорад, тактикаҳои худро доро мебошад. ӯ шоҳиди корҳои мураббиҳои зиёд шудааст ва мехоҳад рӯи онҳоро тай кунад. нафари баъдиам бо Гвардиола ошно аст, зеро баъди омадан ба Манчестер Сити Пеп ӯро аз даста гусел карда буд. номи ӯ Гаэл Клиши аст. бояд қайд кунем, ки Клиши то ҳол футболбоз аст. ӯ дар Шветсия дар дастаи Сервет бозӣ дорад. соли 2021 ӯ ба мураббигӣ мароқи бештар пайдо кард. Клиши қайд кардааст, ки намедонад то куҷо дар ин пайроҳа муваффақ мешуда бошад, вале мехоҳад, ки дониши кофиро аз худ кунад. маҳз ҳамон сол ӯ аз пайи омӯзиши мураббигӣ шуд. дидани Клиши ҳамчун сармураббии дастаҳо ҷолиб аст, зеро ӯ бо Арсен Венгер давоми 8 сол кор карду бо Пеп бошад 1 сол ошногӣ дошт. бешубҳа ӯ аз легендаҳои футболи замон чизҳои лозимаро аз худ кардааст. нафари дигаре ки дар Сити замоне бозӣ мекард, ин Ҷеймс Милнер мебошад. ӯ пеш аз омадани Пеп Гвардиола тарки даста кард, вале Милнер кӯшиш дорад дараҷаҳои лозимаро барои сармураббигӣ соҳиб шавад. Милнер роҳе ки нимҳиматгар Стивен Ҷеррард то ба сармураббигӣ расид, онро тай хоҳад кард. нафари баъдие ки мехоҳад ба курсии сармураббигӣ шинад, ин Хуан Мата мебошад. ана ин рӯйдод шояд дар ояндаи наздик амалӣ шавад. ин футболбоз бо Жозе Мавриньо якчанд мавсим ҳамкорӣ дошт ва ҷолиб аст фаҳмидан, ки ӯ чӣ чизҳоро аз худ карда бошад. соли 2021 Хуан Мата қайд карда буд, ки мехоҳад рӯи сармураббигиро тай кунад ва аллакай курсҳои лозимаро аз худ карда истодааст. ӯ аллакай аз овони ҷавонӣ дар фикри ояндаи худ буд, ки чӣ кор хоҳад кард. дӯстон, боз кадом бозингаронро шумо мехоҳед ҳамчун сармураббӣ бинед? ҳатман дар комментария қайд кунед ва пайгири наворҳои ҷадид бимонед.